Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза суханҳои Александр Волконовский ва Илия Топурияро баъди муҳориба аз дохили октагон пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Табрик ҷаноб. Ман бо ғолиб ва чемпиони нав Илия Топурия. Илия, ту ин чизро пешгӯӣ карда будӣ. Ту ин чизро тасаввур карда будӣ ва ана амалӣ гашт. Гӯй ки ҳозир ту чӣ ҳис карда истодаӣ? Ман хеле шодум ҷо, ман бениҳоят шодум. Одамо мегӯянд ки ту ин корро карда наметавонӣ. Онҳо ба ту бовар намекунанд ва туро танқид мекунанд. Аммо медонед чӣ? Ягона касе ки ба ту дар кор аст ки ту ба ҳадафҳои худ расӣ, ин худи ту ҳастӣ. Меҳнати зиёд кунед, бовар кунед ва ҳамаи кор мешавад. Ба ман нигоҳ кунед. Бинед ки ман чиҳоро ба даст овардам. Дар ин муҳориба чӣ туро маҷбур кард ки боварӣ пайдо кунӣ, ки ӯро дар дуюм раунд ба нокаут равон мекунӣ? Ман малакаҳои худро медонам ҷо. Ман меҳнати бисёр мекунам, бениҳоят меҳнати зиёд. Ман ҳама вақт медонистам ки як рӯз ман чемпиони UFC мешавам. Барои ҳамин, бачаҳо, фарқ надорад ки шумо аз куҷоед, вақте медонед ки барои чӣ рафта истодаед. Муҳим он аст ки шуморо чӣ интизор аст, на ин ки чӣ дар қафо монд. Илия, ман мехоҳам ки ту ба экран нигоҳ карда баҳра барӣ, чунки ин яке аз беҳтарин зарбаи дасти росте ҳаст ки мо дар октагони UFC дар муҳорибаи унвонӣ дидаем. Як зарба ва ту ӯро ба хоб равон кардӣ. Биё як маротибаи дигар тамошо мекунем. Ту дистансияро наздик кардӣ ва ана ҳамон зарба. Ман медонистам ки дар ин ҷанг бояд бисёр зарба занам, комбинатсияҳои дароз, ва ман маҳз ҳамин корро кардам. Инак Илия, ту акнун чемпиони нави вазни нимсабуки UFC шудӣ. Бесаброна аввалин ҳимояи камарбанди туро дидан мехоҳем ва муҳорибаи туро шарҳ додан шараф буд. Ташаккур. Дана, Хантер, рафтем. Вақте дар Испания турнир ташкил кардан омадааст. Конор Макгрегор, агар ки ту натарсӣ ва тайёр бошӣ, пас ман туро дар Испания интизор мешавам. Хонумон ва ҷанобон, чемпиони нав Илия Топурия. Ман бо чемпиони пешина хонумон ва ҷанобон. Александр, аён аст ки туро ҳоло ҳам дӯст медоранд. Албатта ки ин лаҳзаи душвор аст барои ту. Фикрҳои худро баён кун. Бале, ӯ зарбаи вазнин дорад. Мо медонистем ки бояд аз ин чиз эҳтиёт кунем. Ва бале, кори хуб. Ӯ зарбаи худро расонда тавонист. Ман нав суръат баланд карданро оғоз кардам ва ӯ зарбаи худро расон. Эҳтироми ман ба ӯ зарбаҳои вазнин дорад. Мо ин чизро хуб медонистем ва зарбаи ӯ набояд ки мерасид, аммо расид. Ҳамаи мо медонем ки ман муддати дароз чемпиони вазни ним сабук будам. ӯ оиди Испания гап зада истодааст. Метавонем дар Испания реванш гузаронем. Ту чемпиони бузург будӣ ва мо муҳорибаи навбатии туро интизорем. Фарқ надорад зидди кӣ ва дар куҷо. Муҳорибаҳои туро шарҳ додан шараф аст. Александр Волконовский, хонумон ва ҷанобон.